ҳамдиёрон азиз, ман ҳозир ҳамин боғи Аки Баҳодурро гузашта дигар боғ бомондем. Ман ҳамин хеле як аҷоибот дарахти павлония дидем. 1.5 ба 1.5 шинондагиме. ҳозир ман мегӯям шумо 2 ба 2 шинондагӣ, 2 ба 2.5. ин дарахта бине, ин барга бине. Я барги ина агар гов хӯра, я баргша сер мекуна. Барги инам гов мехӯрдаст неки, а? ин барои чӯб шудан. Ина бинед, ҳозир ман шумо нишон диҳам. Ин аллакай технически срезка кардагӣ, мана буриден. Мана дидед, он ҷои буридагӣ. Баъд якташа мондиян калон шудааст. ин то ҳамин моҳи май, ҳамин рӯз 21 моҳи май ҳамин қадар қадаш 1.5-2 метр шудагӣ. Мана ҳам хел дароз шудагӣ. Мана инҷоша бинед, панҷа задагиша канда партифтану барга мондиян. Панҷа задагия канда партифтан мана. Павлония ҳамин ки панҷаи зад, панҷаҳоша мекане, барои ки қувват боло рава. Ва ин павлониҳоро бинед. Мана ҳамдиёрони азиз, барои ки тахта кардани бошед, ана ки павлониҳо шинонед. худо хоҳад 1 сол 2 сол пас ман агар насиб бошад, агар омада ин павлониҳоро натиҷаашро ба шумо нишон медиҳам. барои ки нигоҳбини бениҳоят нағз дорад, нигоҳбини хуб дорад. ҳар як барги ин 1 метри квадратӣ ҷойгирифтагӣ, 1 метри квадратӣ, дуташ 1 метри квадратӣ мешавад. Мана ин Павлония дар шаҳри Хуҷанд. ҳамдиёрони азиз, Павлония корӣ кунед, тахта кунед, тахтотонро фурӯшед, соҳиби пул шавед.